من 25 سالم. 25 سالم. oila دارید؟ Да, oila دارم. воқеа аз ин сар шуд ки Шамсиддин ва 4 дӯсташро 18 январ пулиси Москав бо иттиҳоми риоят накардани қонуни муҳоҷират боздошт кард. Регистрация мо дар ҳамин квартире ки мо зиндагӣ менамем, регистрация дар ҳаминҷа нест. Это что, запретная зона или что? Почему? Подождите. Не. На каком основании? Скажите, пожалуйста. баъд аз пофишории ҳомиёни ҳуқуқ онҳоро озод карданд. ба Валентина Чуприк занг задам ва мо якҷоя ба идораи пулис рафтем, аз қафои ҳамин кор шудем ва онҳоро он рӯзи аввал рӯзи 18 август онҳоро мо аз он ҷо халос кардем. Бо хеле ҷангу ҷанҷоли зиёд мо онҳоро халос кардем. ба қавли муҳоҷирон вақте онҳо дар бораи рафтори ғайриқонунии пулис шикоят карданд, дубора боздошт шуданд. додгоҳи ноҳияи Любердский онҳоро ҷарима ва амри ихроҷашонро ҳам содир кард. Дар зада як шав. Ва хидм то қабл намак хона, даш ҳой накард. Ва як рӯз пас бо омадан дар гуфтем ҳуй мене ки ҳаққи гуфтан абра набутре. Ходим поле. Оно бача гуфт дастбарин танишим ти хайр чикорагари. Ва я шапалоқ зад. همراه شما یا؟ و ما را پاسپورت ما گرفتن رفت تا بگردم عدل شدیم. Почему они находятся более уже 10 часов на территории отделения полиции? пулиси ноҳияи Любердский иддаои нақзи ҳуқуқи муҳоҷиронро рад карда гуфтааст онҳо қоидаи иқомат дар Русияро поймол карданд. бар тибқи қавонини Русия муҳоҷире ки дар макони сабти расмии иқомат зиндагӣ намекунад аз 1 то 2000 рубл ҷарима ва аз Русия берун мешавад. Каримҷон Ёров аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон аст. ба назари ӯ ҳангоми судури ҳукми шаҳрвандони Тоҷикистон муқаррароти мурофиа риоят нашудааст ва боздоштшудагон тарҷумон надоштанд ва ба санадҳое ки намефаҳмиданд имзо гузоштанд. онҳоро даври дуюм барқасдона бо фармони ҷойнишини сардори пулиси ҳамин ноҳияи Любердский ӯро даври дуюм рӯзи 20 дошта бурданд. аз он 7 нафаре ки рӯзи якум боздошт карда буданд, аз онҳо 3 нафар буд ва боз 2 нафари навро ба онҳо куш карда бурданд, додгоҳ ихроҷ карданд ки ин ғайриқонунӣ мебошад. ин ҷавонон як соли пеш аз ноҳияи Рашт ба Русия барои кор омаданд. баъди сабти расмии ҳуҷҷатҳо дар як амбори сабзавот бор мекашиданд. сарфи назар аз музди кори ночиз пули патентро мунтазам мепардохтанд. ягон камбудӣ дошта бошанд хай мо ягон зидӣ надонем, не ки ягон документҳои мо 100%анд. милисаҳо дар берун меқабиданд ҳуймо мекарданд. ба гуфтаи ин муҳоҷирон пулис бесабаб ва ғайриқонунӣ вориди манзили онҳо шуда онҳоро ба шӯъбаи пулис бурд ва 12 соат нигаҳ дошт. از ساعت 8 تا ساعت 9 بگیه رسم کردن. نه یگانشون دادن که بخرین در 12 ساعت. گوشنا داشته شدن اونجا. Шамсиддини 25 сола ки 2 фарзанд дорад мегӯяд ҳеҷ гоҳ қавонини Русияро поймол накардааст. моро милисахона бурдан турдавои даговор пурсидан. мо ина турдавои даговорро гирифтем бурдем. гуфтан ҳамин ки қатъи туки боша беташвиш бигардем. зиёда аз 40% нирӯи қобилияти меҳнат аз Тоҷикистон ба ҷустуҷӯи кор ба Русия мераванд, чун ҷойи кори муносиб дар кишвар кам аст. аз ин рӯ барои Мирзо Аҳмад ки 1 соли пеш бародарашро аз Русия ронданд, аз даст додани ҷойи кор бисёр ғамангез аст. در خوجگی یگان کسیگه نیست که پیش بره. خیلی پدر پیر شده اگر دیگه مسکو یگان چون اومدن نمیتونه. خیلی دیگه چون میکنیم همی سر خم میکنیم کار میکنیم که خونگی پیش بریم، زندگی پیش بریم که پدر و مادر بخورونیم. рӯзи 22 январ онҳо аз ҳукми додгоҳи ноҳияи Любердский ба суди вилоятӣ шикоят бурданд. 3 муҳоҷир Камолов Шамсиддин, Саидов Абубакр, Сангаков Мирзо Аҳмад ба вакилони дифои худ ваколатнома доданд то аз ҳаққи онҳо дар мурофиат дифоъ намоянд ва 2 нафар Давлатов Аҳмадшо ва Маҷнунов Оятулло дар ин мурофиаҳо иштирок мекунанд. мо дар депортатсияшо розӣ нестем. Короче, агар ҳам паназори штраф мекунанд, майли дар депортатсияшо розӣ нестем. ҳам штраф мекунагиян, ҳам депортатсия мекунагиян. як ташаббур барои моро бикунанд. то анҷоми мурофиа шаҳрвандони Тоҷикистон бар тибқи қонун метавонанд дар Москав бошанд. Шамсиддину Абубакру Мирзо Аҳмад чипта хариданд ва рӯзҳои наздик ба ватан бармегарданд ва ҳамон ҷо ҳукми додгоҳро интизор мешаванд ва умед доранд дубора ба Русия бармегарданд.